Ҳамин аз ҳамин туғри ҳамин дар охирин одам гузашта истода буд, ки овози тирпаронӣ аз сӯи онҳо сар шуд. Панҷ шаш маротиба тир паронданд ба сӯи мо. Ана он дара, як бор дара нишон диҳад, ҳамин дар дида, ду изи тир, мана, мана, мана ду изи тир, мана. Ина гуфтам, ин ҳамсоя агар дидед, мана, мана ин тир, ин пай изи тир, мана изи тир, дидена. Хулас, баъди тирпаронӣ мо ба ду тараф паноҳ шудем. Манам ба ҳамин тарафи худам нею ба тарафи хонаи худам не, ба тарафи хонаи ҳамсоя паноҳ шудам. Гурехтедане? Ҳа, аз тирпаронӣ мо паноҳ шуда гурехтем. Ман даже ҳатто дод гуфтам, ки овози тир, паноҳ шавед. Не, ҳаминҷа истодам, ки аз ҳамин тӯдаи ҳамин мебинед, ҳаминҷа дар тӯдаи шағал мегӯ, чӣ мегӯян, дар ҳаминҷа овози хирхир ҳамон раҳматӣ марҳум Тешаев Расоиддин, холобачаи ман. Ман дарав шинохтам. Дар ҳамин ҷо бо китфи рост задагӣ, чашмаш ҳоли кушода буд, ту рангаш паридаю даҳнаш кафки сафед меояд. Ҳамин раҳмати охирин нафасҳоша дар ҳамин ҷо кашида истодааст. Ҳамун, короче, ба русӣ мегӯн, огонь на поражение карда будааст. Ҳамон раҳмати дилаш ба тир ҳамин давоми 2 дақиқа ҳаминҷа аз ҳамон тири қирғизҳо ҳаминҷа, чӣ гум, дар ҳамин ҷа раҳматӣ ҷон дод. Ман ба як паҳлӯ рост паҳлӯш бигардондам, дар ана ҳамин ҷа раҳматӣ охирин бор чашми кушодагиша пӯшид дар ҳаёташ. Дар ана ҳамин ҷа чашмиша пӯшид.